салому алайкум. Банда мудири кафедраи забонҳои хориҷӣ Давлат Файздин. Оид ба паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби Олӣ Имоми Раҳмон чунин қайд карданем ки дар паёми асосгузори сулҳу ваҳдат оид ба самти забономӯзӣ аз ҷумла қайд карда шудааст ки барномаи омӯзиши забонҳои хориҷӣ ки барои то давраи соли 2030 аз нав тасдиқ шудааст ва кафедраи забонҳои хориҷӣ барои ин барнома низ кор карда рафта истодааст ки дар ин сол се рисолаи номзадӣ барои ба дифоъ кардан иҷоза гирифта ва мақолаҳои илмӣ ва мақолаҳои даврӣ сиёсӣ ба нақша гирифта ва нашр шуда истодаанд. Дар кафедраи забонҳои хориҷӣ оид ба барномаи омӯзиши забонҳои русӣ англисӣ бошад маҳфили забондонӣ ҷаҳондонӣ аст ва семинари илмии кафедра амал мекунад ки дар ин самт кор кардан ва дар факултетҳои умумдонишгоҳӣ аз ҷумла барои сайқал додани забонҳои хориҷӣ кор ҷонон карда рафта истодааст.